Родной, гуш кисы. Родной, ин нарх только барои Хитай. Обычно реалфон Хитайжда дора. Дӯстони азиз, ассалому алайкум. Ҳама каса хубен, саломатен. Рангар вақта қад шумо магазини реалфон ва Умедҷон. Худо хоҳад дар ин видео ма патоки моделҳои нав омадаги ҳамаёро шуморо нишон метиҳам. Барое ки рӯзи ҷумъа, шанбе, якшанбе савдо шикли худо зур шуда буд ва бошад телефонҳо дар магазин кам мондаги буд. Ва имрӯз бошад аллакай барои шуморо ки борои нав овардем ва нарх навора худо хоҳад шуморо гуфта мегзарам. Дӯстони азиз, нархҳо мумкин иваз шудашанд мумкин ай. Ба ҳамин ҳисоб как фисида дар телеграм канал обуна шуда монед, нарх навора актуалӣ дар ҳамаҷо дидан то мумкин. Баъзе моделҳо мумкин қимат шаванд, баъзе моделҳо мавҷуд арзон шаванд. Ба ҳамин ҳисоб чӣ кор мекунем? Телеграм канал медорем, ё борда ман нишонтем, ё дар инҷа 13600 кас подписчик дорем. Реалфон Москва. Номаш ҳам хеле нависта мешавад. Ина чихел деси? Номаш бародар азиз медорем инҷа мисол Реалфони Москва. Ёки дар поини ҳамин видео дар описания ёки дар комментария ҳамин чиз ссилка закрепит шуда мондагиай. Метавонед ки дар ҳамҷа бидрои бини нарх навои телефонҳоро ёки дар он ссилка метавонед бидрои ҳамин нархҳои телефонҳоро ҳамаша бини. Ва телефонҳое ки мо дар ҷо овардагем ҳамаш телефонҳои актуали нав ва дар соли 2025 буромадагӣ телефонҳо ба ҳисоб мераванд. Ин телефонҳо бошанд, ҳамаш бошанд ба нархҳои дастрас ва арзонанд. Новбаста аз ин ҳозир ман бо шумо дар як аксияи грандиози дигаро гафто мезанам. Метавонед ки шумо дар ин аксия иштирок кунед ва телефонҳоро бурд кунед. Дӯстони азиз, ба нархҳои арзон телефонҳо метавонед харидорӣ кунед. Биёед ман шумо дар як так шинос карда мебурам. Телефоне ки шумо дар якум дидесен, ман нархҳоро барои чи ҳама вақт телеграм мебинам мегум, барои ки нархҳо шояд арзон қимат шаванд, бо дар пеши шумо дурӯғгӯ нашем. Хоб, телефоне ки инсон дар инҷа дидесен, телефонҳои Poco ҳастанд, якум очрад. Ина телефонҳоро медорем, пештар биёед нишон метиҳем. Телефоне ки ҳозир ман якум нишонатон метиҳам, телефони Poco. Ина Poco X7 нархи 256 Poco X7 ҳаста 21512 тагаш 23400 рубл. Ва телефони Poco X7 Pro бошад, нархиш 26900 рубл ва X7 Pro бошад 29400 рубл. Ин моделҳои навбуромадагӣ дар соли 2025 ба ҳисоб мераванд ва дар магазини мо аллакай дар наличӣ ҳастанд. Дӯстони азиз, ва телефоне ки дар дигарӣ мебинед шумо аллакай, ин телефонҳои Redmi Note 14 серияи нав шад. 14C, Note 14, Note 14 Pro ва дар таги бошад бародари азиз чихел десен телефони Redmi Note 14 Pro Plus. Телефоне ки дар дарини об кор мекунад, камераш 200 мегапиксел аст. Ва ин телефон бошад аллакай дар наличӣ дар магазини Реалфон ҳаст. Нархошо гуфта мегзарам. Redmi 14C 4x128 нархиш дар магазини мо 8400 рубл. Ва телефони 4x128 Redmi 14C бошад, нархиш дар магазини мо 9900 рубл. Телефони Redmi Note 14 6x128 12990 рубл. Ҳамин телефон дӯстони азиз барои шумора 4x128 12900 рубл, 12990 13000 рубл. Ҳамин телефон 6x128 барои шумо 12500 рубли, яъне ки 500 рубл барои шуморо арзон кардам. Ҳар як одаме ки ҳамин видеоро дида мебиёд, метавонад ки ҳамин Note 14 6x128 ба нархи чанд гуфтем 12500 рубл. Ва телефони Redmi Note 14 оперативаи 8x128 дар магазини мо нархиш 14000 рубл, барои шуморо нархи 8x128 нархиш 13500 рубл, яъне ки 500 рубл дига ин телефоншо арзон карда метиҳем. Телефони Redmi A5 чихел ки десен, ин телефонҳо нав буромадаги ҳозир ман шумо дар нишонтон метиҳам. биёед ман шумо дар ҳамин телефон нишон тиҳам. Ина телефони им хе дизайн дорад, дӯстони азиз, чихел десен, ина дизайн шуда десен, дӯстони паролша мекушем, нишонтон метиҳам, чихел кор карданша. Нархша бинед. Памяти 64 6400 рубл. дӯстоне ки YouTube мебинанд, моро тамошо дар ҳамин видеоро мегиранд, ҳамин телефонро харидорӣ мекунанд 6000 рубли, яъне ки 400 рубл арзон. Одамое ки ҳамин видеоро мебинанд, ай магазин дида мебинанд мегиранд. Мақсад дигарро кор надорем, нарх ҳам месад дар магазин. Агар ба ордар биёд биге ки ман ҳамин видеоро дагем нишон метиҳад, мегӯяд ки нархи 6400 ман дар 6000 гуфтагам, ина ба ордар биё худ 6000 рубли ан ҳамин телефони Redmi A5. Ва памяти 128 дар магазини мо дани момент ҳаста 7400 барои худод ба ордар азиз ин телефон 7000 рубли. Ва дӯстони азиз, дар инҷа ҳаст бо телефонҳои Tecno Power Neo 6 ки ҳар як курьер
орзуи харидорӣ кардани ин телефон дорад. Яъне ки барои чӣ? Барое ки ин телефон батарейкаш 7000 процессори бақувват дорад, дар комплектазаш ҳама чиро дорад, но болои ин телефон бениҳоят арзон аст. Ва ин телефон бошад нархи ҳозир дар магазини мо данни момент 14990 рубла ташкил мекунад. Набо як бор точно нишонтон метиҳам. Tecno Neo 6 чиқадар 14400 рубла. Агар ки раднои худат биёи ҳамин магазин ҳамин телефон харидорӣ кунӣ, нархша барои худат 14000 рублӣ метиҳем. Ва телефонҳои Samsung дараҷа чиқадар дестем дӯстон азиз. Телефонҳои Samsung омадагиай Samsung A16 аст. Телефонҳои Samsung A16, A26, A56, A36 аст дӯстон азиз. Телефони Samsung A16 ҳаст 4x128, ҳаст 6x128 дар магазини Realphone дар наличӣ ҳастай. Агар ки Samsung A16-ра худат ҳамин видеоро дида биёи магазини Realphone харидорӣ кунӣ, нархи телефоне ки 12400 рублай барои худат бародари азиз нархаш 12000 рублӣ. Ва телефоне ки Samsung A16 8x256 16400 рублай радной барои худат ҳамин телефон 16400 рубле, 16000 рубле биёй магазин Realphone харидорӣ кун. Телефонҳои Samsung A56 ҳастанд. A56 8x128, 8x156 ҳастанд. 8x128 нархш дар магазини мо данни момент 28900 рублай. метавонед ки биёи магазини Realphone харидорӣ кунӣ. Ва телефони A56 12x156 нархш дар магазини мо то ин вақт табид 35990 рубл. Агар ки раднои худат биёи харидорӣ кунӣ, барои худат 34500 рубл ай магазин Realphone биё харидорӣ кунӣ. Яъне ки 1500 рубл A56 арзон. Так што биё магазин Realphone дар хизмати хитаи радной бемаҳол муроҷиат кардан мумкин аст. ин рақамҳо барои муроҷиат дар рӯи экран. ҳамин рақамҳоро муроҷиат кунед. Магазин ҳама вақт дар хизматон аст.